ассалому алайкум. Ягон бор аҳамият додагӣ бошедтонага ҳар якта сигареткаш одама худаша стилаш аст. Бисёри сигареткашо қавати дута челлаба дошта сигарета мекашанд. Бояд хеле дигарошон бошанага худи суннаттои ба тайёри дидостаги так ман тукара мечокам. худи ҳамон худи ҳозир бади паймули суннаттои мекараги так. Бояд хеле дигарошон бошанага ҳавучошомо дошта мечокам. Ҳавучошомо бисёри вақт одамое ки бисёр оила мекунанд ки ҳамон омади кор истода. ин наси ҳаруми сигарет моона кай мекушта бошад. гуфта бо агар дигар чизаш ба аҳамиятетон да ҳамин кадом одаме ки дасташ ба қиди сигарет гам назанад худаша як калон гифта гам мезанад. худаша круто гита ягон бахчи зӯр бар ин кара дасташ ба сигарет кати бародар худат нағзми саломатиҳо хонангиҳо ҳама нағзми. ман аввал сарашма нефаҳмидам ки ин чӣ бакун худошон дастшон ба сигарета гиранага яхта худошон як крутои гифта хеле зӯр гита гам мезананд. ба як рӯз дар бори сигарет хондаму ҳақиқатан ман одамои сигареткаш ба қоил мондам. барое ки ҳамаям ҳунараш нест ки худаша ҳар рӯз кам майда кушад. барое ки мо фаҳмидаги одамо ҳастанд ки худошона паронда куштен, одамо ҳастанд ки худошона овехта куштен, лекин давоми 30 сол 40 сол ба майда бо бепулам не пул кати аҷала харида рафта якта ман ба ҳамон сигарети аҷали ментолатон тед бо ҷӯра ту ба аҷали ментол гирами ё аҷали крепки. ман ба аҷали крепки гирман аҷали ментол ба зардаҷӯш меша ман наметонам аҷали ментол кати хале ки ҷӯрем ба якта аҷали крепки ман ба якта аҷали мятнеш дед мятнеш ҳамон савнуме ниёз гуфта. бо аҳамиятетон агар ҳамин ӯбкаҳое тамом кара касал шаванага давоя қати арақ мекунад. як касали бечора ӯбкаҳош тамомшудаги аҷали ментола мемонад далеш баронаам киришитааст 4 та ҷӯро араqa мегирану кане мегирем ки ҳамин саломати ҳамин ҷӯромо ба саломатешме мегирем ки ҳамин гурдаҳош худи мотори карбюратор барин кор кунад кане гуфта ин бечори касали бошад ки дала баломудаги ҳамту киришитааст ман гурдаҳом не ман ӯбқаҳом касал. боё чӣ бародар ту бардошт кун бардошт мо ин шаб то саҳна зада мебароем ки ҳамин саломати ту гуфта мон туя гуфта касали туя гуфта ҳамҷо омадем саломати ту ба гифтосем ки штобе туя дилу ҷигарот худи мотор банин кор кунад мотор банин шимоон дила ҷигар гуфта бошад то нохуми поча ман нашидетон не ки ман ҳеҷ чиз накарозему мгбин бечори касали ҷӯро бошанд чи ту тоза бардошт кун камтар бардошт кун гиретон ҳамин пиёла якта кун саломати бардошт мегирем бардошт бегуфта. бо як чиз ба аҳамиятетон диҳам ҳамин рӯзе ки Менделеев арақи оилака биромдааст ҳама арақхӯро фақат саломати якдигар ба мехӯранд. саломати фалончия нӯш рехтааст саломати фалончия дандонаш биромдааст буҳона ҳаст саломатӣ. агар вақте ки пешошон ба ягонта касал набошад пешошон ба ягонта ҷӯра набошад як худошон шита арақ хӯрдоста бошанд бо чӣ ба хӯрдости гӯяка буҳона амҷеба якчи ҳаст як зани бадан мани кимчи канда кара биромдан накор мегӯяд канда амҷем дар мекунад мегӯяд ман амҷем акун инаша дору гир вақте ки ҳамин хандаи навистосаги вақтам ба як ҷӯраи омдаст мегӯяд ки иброҳимҷон ҳайку дар бори арақ навистӣ дар бори сигарет навистӣ як тумка дар бори носам навис рафтам дар бори нос ҳамин носе ки мекашем рафтам мана ту ба